оиди реср як хабари нав баромадагӣ якчанд тағйиротҳои дигар пешкаш карда мешавад. моҳи ноябр ватан омадам. ҳозир метавонам боз ба русия равам. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем. оиди реср як хабари нав баромадагӣ баъди 30 апрел чӣ гап мешавад бародаро? яъне ки 685 000 хориҷӣ ба рӯйхати шахсони зери назорати Федератсияи Русия ворид шиданд. 630 000 буд, вале то имрӯз 685 000 шид. рӯз то рӯз ҳамин чиз зиёд шидестай. касое ки шумо хоҳен фаҳмиданд ки номи шумо дар ҳамин таҳти назорати МВД Россия ҳаст ё ки не, номери WhatsApp мебироя бинависен, тафтиш мекунад. агар номтон боша, депортатсия мекунанд. русия 685 000 хориҷиро ба рӯйхати шахсони зери назорат ворид кардааст ва муҳлат то 30 апрел мебошад. вазири корҳои дохилии Русия дар ин бора дар мусоҳиба ба шабакаи телевизионии Русия хабар додааст. ба иттилооти вазир, барои берун шудан аз ин рӯйхат муҳоҷирон бояд то 30 апрел ба идораи милитсия ҳозир шуда ҳузури худро қонунӣ ва санадҳои заруриро пешниҳод намоянд. шумо аввал як бор тафтиш кунед ки номтон дар ҳамин ҷа ҳаст ё ки нест. агар ки боша, то 30 апрел муҳлат дорем ки бирен ба шуъбаҳои милитсия муроҷиат кунед ё ба сахр ва рафта муроҷиат кунед, ҳуҷҷатҳои худтонро қонунӣ бигардонед. вагарна дар ин ҷо қайд карда гуфтанд ки баъди 30 апрел касоне ки ба ин корҳо даст намезананд ва санадҳои заруриро пешниҳод намекунанд, аз қаламрави Русия бо тариқи автоматӣ ихроҷ мешаванд. яъне баъди 30 апрел гуфтем чӣ мешавад? бо тариқи автоматӣ касое ки документҳошона 100% намекунанд, депортатсия карда мешаванд. ин дар ҳолест ки рӯзи 5 март дар як ҷаласаи вазорати корҳои дохилии Русия гуфта буд, шахсони зери назорат 400 000 нафар шомил ҳастанд. ва боз гуфта мешавад ки баъди 30 апрел муҳлат ба итмом расида якчанд тағйиротҳои дигар пешкаш карда мешавад. баъди 30 апрел ҳамин муҳлате ки додагияна тамом мешавад, боз дар ин ҷа қайд шидагӣ аст дар ин нашрия ки якчанд тағйиротҳои дигар мебироя. ҳозир маълум нест чӣ гап мешавад ва худо хоста боша ки баромад, сразу пешкаши шумо мегардонем. мақсади гап то рӯзи 30 апрел касе ки номтон ҳастай, корубортона 100% кунед, тафтиш кунед, номтон боша, сразу аз пайи документатсия кунӣ бошед ки автоматӣ депорт мешед. комментарияҳои шуморо мехонем ва саволҳо ҷавоб мегардонем. бихоҳен границаи Қазоқистон бирен, бигзарен ва обратно Россия бидроен. номерое ки дар рӯи экран мебирояд, и одамои боваринок, шофёрои бо таҷрибаанд, границаи Қазоқистон мебаранд. ҷурабек нависондай: ассалому алайкум акаҷон, ман 2 сол мешава Москвада беҳуҷҷат гаштам. агар ман то 30 хона наравам, чӣ мешавад? ҷавоб медодӣ. илтимос, пешакӣ, раҳмат. то 30 хона наравен, ҳичи гап намешавад. метавонед ба шуъбаҳои милитсия биред, ба ФМС, ба сахр ва бирен, ҳамин ҳуҷҷатҳои набудагиро дуруст кунед, тахл бикунед. тамом. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ман моҳи сентябри 2024 патент кардам. 3 моҳ истодам трудовой, ягон чӣ накардам. ҳозир равам баъза документ карда метавонам? пешакӣ, раҳмат. моҳи сентябрда патент кардагӣ бошен, трудовой накарда бошен, вай аннулировать шиданаш имконияташ ҳастай. Қурбонов нависондай: салом акаи Сорбон, созен тинҷен, ман дар чорни спискаи 120 000 даям. моҳи ноябр ватан омадам. ҳозир метавонам боз ба Русия равам. илтимос ҷавоб диҳен. бале, шумо пеш аз 5 феврал аз Россия биромадагиен, ҳозир метавонем бирен. не ки рафте сразу ҳамин документҳое ки дар корай барои муҳоҷиро тахт кунед, дуруст кунед, яъне ки қонунро риоя кунед бародаро. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум ака, ман 5 сол пеш аз Россия депорт будам. срокаш то 2024 ноябр буд. нав проверка кардам, мегам маҳкамаи ҳолиям. инагда кушода нашидани запрет сабабҳои бисёр дорад. агар ҷарима кардагӣ бошанд, ҳамун ҷаримаҳоро пардохт накарда бошен, ҳамин сабаб шида метавонад ки муҳлат ҳам тамом шавад, запрет кушода нашавад. ё сабаби дигараш ҳамине ки симкартаҳое ки ба номтон мегирен, қарздор бошанд, ҳаминам сабаб шида метавонад. як нафари дигар нависондай: салом, ака донишгоҳро заочни буд карда чанд сол хизмат мекунӣ. нафарое ки шуъбаи ғоибона мехонанд, 2 сол хизмати ҳарбӣ мекунед. як нафари дигар нависондай: ассалому алайкум, ман 9 январ патента гирифта кор наёфтам. акнун ман трудовой договор гирифта патента яке бекор кунам. медонам Қазоқистон гузашта бо документ кунам.
илтимос ҷавоб диҳед. Трудовой договор гирифта бошӣ, патентитра ҳеҷ кас бекор намекунад. Уведомление мекунӣ ҳар чиша ба МВД тамом. Шарифзода нависондай. Рақамотам моне. Алоқа да броем шумо қатӣ. Дар ҳамин ҷа бинависон савол та ҷавоб мегардонем бародари азиз. Нависондай ки дар Тоҷикистон санҷидам гуфтан фемесет маҳкама. Нома бемушкилӣ гузаштам. Метавонам патент кунам ё айфемес депорт мекунад. Пешакӣ раҳмат. Нав аз Тоҷикистон рафта бошӣ, ҳами вориди Россия шидагӣ бошӣ, тра монда бошанд ки дарои Россия, ягон проблемаи ҷиддӣ нест. Асос ҳамин буд ки агар ту проблема медоштӣ, тра Россия дар омада намемондам бародар. Як нафари дигар нависондай, ака зани кӯдакомон гражданинанд. Заграни РФ надоранд, дар аэропорт мегзаронанд, мефаҳмондем. Загранпаспорти российский надошта бошен, дар ҳолате ки паспорти Россияро дорен, аз Россия берун баромаданда намемонанд, яъне иҷозат наметиҳанд. Ҳатмӣ ва зарурия загранпаспорти российский доштан. Агар дар Тоҷикистон бошен, Россия рафтанӣ бошен, ягон мушкилӣ намешавад. Метавонем ки дароен, проблема намешавад. Зиндаву сарбаланд бошен. То видеоҳои дигар барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.